дар музокироти пардохти қарзи нирӯгоҳи Санктуда 1 аз ҷониби Тоҷикистону Русия ҳанӯз мувофиқате ҳосил нашудааст. Ин нукта аз забони Игор Шувалов, муовини нахуст-вазири Русия дар ҷараёни кори комиссиони байни ҳукуматии Тоҷикистону Русия дар душанбе садо дод. Шувалов таъкид кард, ки ба ҷуз аз мушкили Санктуда 1 ҳамаи он масъалаҳое, ки дар сафари охири Путин ба Тоҷикистон ҳосил шуда буд, ҳалли худро ёфтааст. ҳаҷми қарзи ширкати барқи тоҷик дар баробари нирӯгоҳи Санктуда 1 $90 миллион ташкил медиҳад. Тоҷикистон мегӯяд, ки ҳалли ин масъала ба мушкилоти фаннӣ иртибот мегирад. дар ҳоле ки Русия пардохти бахши аслии қарзро дар соли ҷорӣ тақозо мекунад, Тоҷикистон ин муҳлатро нокофӣ гуфтааст. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд таҳдиди хатари терроризм ба ин кишвар побарҷост. раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода Хайриддин Абдураҳимов дар як нишасти матбуотии душанбе гуфт, ки барои муқобилаи муассир бо ин зуҳурот зарурати ташкили маркази вижаи зидди террористӣ дар Тоҷикистон пеш омадааст. вай гуфт, то ҳол масъалаи аслии таъсис наёфтани чунин як ниҳод дар мушкилоти молӣ аст. феълан мутахассисони соҳаи зидди терроризми Тоҷикистон дар заминаи курсҳои хурди омӯзишӣ тарбия мешаванд. вазири кишоварзии Тоҷикистон исми худро аз Қосим Қосимов ба Қосими роҳбар дигар кард. вай ба хабарнигорон дар душанбе гуфт, ки ҳуҷҷатҳои худро барои иваз намудани ному насабаш бо шеваи миллӣ ба идораи паспортдиҳии пойтахт пешниҳод кардааст. вай таъкид кард, ки роҳбар исми бобояш буда, тасмими тағйири ном карданаш аз боло будани рӯҳияи ватандӯстӣ маншаъ мегирад. изҳороти вазири кишоварзӣ дар ҳоле садо дод, ки ба иттилои додситони кулли Тоҷикистон дар 3 соли охир раванди бозгашт ба пасвандҳои русии номсоз дубора авҷ гирифтааст. дар душанбе маросими супурдани ҷоизаҳо ба беҳтарин варзишгарони соли 2013 баргузор шуд. 10 варзишгари беҳтарини Тоҷикистонро анҷумани рӯзноманигорони риштаи варзиши Тоҷикистон бар асоси назархоҳии хабарнигорони соҳа муайян кардааст. имсол 75 хабарнигор аз расонаҳои хабарии кишвар ширкат карданд ва 29 нафарро дар 17 риштаи варзиш номбар намуданд. вале аз рӯи ҳисобу китоб натиҷагирӣ он варзишгароне ки натиҷаҳои баландтар, яъне райҳои зиёд, овозҳои зиёд гирифтанд, мувофиқи овозҳои гирифтаашон шомил мешаванд ба рӯйхати аввали 10 нафара. дар миёни ҷоизадорони сол гӯштигирон Комроншоҳи Устопириён, Саидҷалол Саидов, Искандари Рустам, Абдуазим Бойназаров, қаҳрамонони кикбоксинг Зуҳро Холова, Алишер Аҳмадов, муштзан Наврӯз Ҷафоев, дар риштаи таеквондо Меҳрангез Алиева ва дар дастхобонӣ Акмал Қодиров ном бурда шуданд. барои дидани шакли муфассали ин хабар ба сайти интернетии Радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи телефони ҳамроҳи худ муроҷиат кунед.